табиати зебову нотакрор ва бойгариҳои зеризаминии Тоҷикистон омили мустаҳкам шудани имкониятҳои иқтисодӣ ва баланд бардоштани сатҳу сифати зиндагии мардум мебошад. Аз ин рӯ асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон вобаста ба захираҳои табиию геологӣ, манбаъҳои канданиҳои фоиданок ва таъмини рушди босубот солҳои 2022 ва 2026-ро солҳои рушди саноат эълон намуданд. истихроҷи унсурҳои гуногуни кимиёвӣ, ки дар табиати мамлакати мо ба таври фаровон вуҷуд доранд, барои тараққиёти бахшҳои саноат заминаи мустаҳкам хоҳад буд. дар ин навбат дар барномаи дар дили санг мо тасмим гирифтем, ки дар бораи минерали заҳрнок симоб маълумот диҳем. симоб дар табиат бо намуди қатраҳои минерали алоҳидаи серҷило, ки ранги сафед доранд, вомехӯрад. ин унсур дар ҳарорати 3500 селсия меҷӯшад. азбаски вазни хоси симоб баланд аст, он гоҳо ғунҷшавии зиёдро дар қисми поёнии минтақаҳои оксидшудаи конҳои симоб ҳосил менамояд. конҳои симоби худрӯй дар зарафшону ҳисор паҳн шудаанд. симоб аз қадим ба инсон маълум аст. ҳанӯз 3000 сол пеш то милод аз кӯни алмедини Испания симобро истихроҷ мекарданд. симоби худрӯй бошад 2000 сол пеш аз милод ба мардуми Ҳиндустон ва Хитой маълум буд. пайвастагиҳои симобро дар он замонҳо ҳамчун ранг, маводи доруворӣ ва воситаи зебу зинат истифода мебурданд. симоб 6% массаи қишри заминро ташкил дода, аз ҷиҳати химиявӣ на он қадар фаъол аст. ин унсур дар пайвастаҳояш асосан як ва дувалента мебошад ва аксари намакҳои симоби дувалента дар об ҳал намешаванд. симоб барои истеҳсоли барометр, термометр, манометр, насосҳои вакуумӣ, полиграфҳо, лампаҳои симобӣ ва дигар асбобҳои илмӣ, ҳамчун катализатори синтези кислотаи астетат, катоди моеъ ва раванди электролизии ишқорҳо ва хлор барои тилло, нуқра, инчунин дар тиб, хоҷагии қишлоқ ва истеҳсоли моддаҳои тарканда истифода мешавад. буғҳои симоб ва пайвастагиҳои он заҳрноканд. бинобар ин ҳангоми бо он кор кардан эҳтиёт кардан лозим аст. сараввал формулаи химиявияш H ва G ҳамчун гидраргирум хонда мешавад. симоб дар миёни мардум аксар ҳолат ҳамчун шакли моеъ дар асбобҳои ҳароратсанҷ бо ранги сурх ё ин ки хокистарранг бештар машҳур аст, аммо дар асл ин хел нест. симоб минерал аст. пас савол ба ман меояд ки шакли моеъ аст, зеро ки минерал, мафҳуми минерал танҳо ҷисми сахт, ба минерал фақат ҷисми сахт дохил мешавад. аммо дар минералогия об ва симоб ба гурӯҳи минералҳо дохил мешавад, зеро ки об дар ҳарорати 0 дараҷа селсия ях мекунад, шакли кристаллиро мегирад, аллакай бо рӯи автоматӣ ба гурӯҳҳои минерал ворид мешавад. симоб бошад дар ҳарорати минуси 38,8 шакли кристаллиро мегирад, заррачаҳояш ромбоэдрӣ мешаванд. аз ҳамин лиҳоз симоб ба гурӯҳи минералҳо дохил мешавад. симоб ягона минералест ки дар ҳарорати муқаррарӣ шакли моеъгӣ дорад. чунки ки мо дар боло қайд кардем, дар ҳарорати минуси 38,9 аллакай пурра ях мекунад. дар ҷаҳони муосир симоб дар соҳаи электроника кор фармуда мешавад. мисол ин унсур дар коркарди ҳама гуна фурӯзонакҳо ва дигар таҷҳизотҳои барқӣ истифода мегардад. ин металлро инчунин дар коркарди нафт барои танзими ҳарорати ин раванд ва ғайра истифода мебаранд. симоб ягона металл ва моддаи дуюм дар баробари бром мебошад, ки дар ҳарорати хонагӣ дар ҳолати моеъ боқӣ мемонад.
он танҳо дар ҳарорати 39 дараҷаи хунукӣ сахт мешавад, аммо то 356 дараҷа гармӣ боло бурдани он боиси ҷӯшидани симоб мегардад ва ба буғи заҳролуд табдил меёбад. дар замонҳои қадим ин металлро ҳатто ба нуқра шабеҳ медоданд. ҳамагӣ якчанд аср пеш одамон боварӣ доштанд, ки агар симоби тозашуда ба ҳолати сахт табдил ёбад, онро ба тилло табдил додан мумкин аст. аз сабаби заҳролуд буданаш онро химикҳои қадим барои аз маъдан истихроҷ кардани тилло, нуқра, платина ва дигар фулузҳо фаъолона истифода мебурданд. хусусиятҳои физикавии симоб: рангаш сафеди қалагӣ, ҷилояш металлӣ, ношаффоф мебошад. вазни хусаш яъне зичияш 13,6. хуб дар табиат ҳамчун дар шакли қатраҳои ноором ва ҳамчун шакли моеъ вомехӯрад дар ҷинсҳои гуногун. инро қайд кардан ба мавҷуд аст. ва мисли дигар минералҳо симоб дар табиат танҳо тоқа во намехӯрад. инчунин бо ҳамроҳаш ҳатман ё тилло ё нуқра ҳатман во мехӯрад. хуб дар шароити химиявӣ бошад, симоб тилло, нуқра, сӯбро ба осонӣ об мекунад, аммо худаш бошад дар кислотаи азот ҳал мешавад. ҳангоми берун кардани ҷасади Иван Грозний олимон муайян карданд, ки таркиби симоб дар бадани подшоҳ 5 маротиба аз меъёр зиёдтар мебошад. маълум аст, ки дар Русия симобро ҳанӯз дар асрҳои 15-16 барои табобати сифлис истифода мебурданд. аз сабаби зичии худ симоб вазни хоси баланд дорад. масалан, 1 литр мода зиёда аз 13 килограммро доро аст. бояд қайд кард, ки вазни симобро бори нахуст соли 1627 Роберт Бойл чен карда буд. дар табиат симобро дар шакли холис пайдо кардан мумкин аст. инчунин мавҷудияти симобро дар минералҳои сулфидӣ, сланесҳо ва ғайра дидан мумкин аст. аксари симобе, ки одамон истифода мебаранд, аз маъдане, ки киновар ном дорад, ба даст меояд. барои ба даст овардани симоби соф киноварро бо ҷараёни ҳаво гарм мекунанд. оксиген дар ҳаво бо сулфури маъдан омехта шуда гази дуоксиди сулфурро ба вуҷуд меорад. намакҳои симоб дар истеҳсоли моддаҳои гуногун аз антисептикҳо то маводи тарканда кор фармуда мешаванд. сарфи назар аз заҳролуд буданаш, симобро табибони қадим барои муолиҷаи бемориҳои гуногун фаъолона истифода мебурданд. дар асоси он барои табобати бемориҳои гуногуни пӯст доруҳо тайёр мекарданд. он инчунин дар дандонпизишкӣ истифода мешуд. дар даврони қадим ҳамин симобро дар ду ҳолат истифода мебурданд. ин аз ҷумла дар қисматҳои аврупо ва мисри қадим. сараввал симобро истифода мебурданд дар оиди аз дигар металлҳо ҷудо намудани тилло. ҳамроҳе ки дар ҳарорати баланд гудохта мекарданд, ҳамон тилло бо симоб омехта шуда аз дигар аз ҷинсҳои кӯҳӣ пурра озод мешуд, яъне тиллоро ҷудо мекарданд. инчунин низ дар тиб истифода мебурданд, аз ҷумла барои табобати касалии сифилис. онҳо як аҷоиб вай доштанд, тарзи истифодабарӣ. шахсе ки касалии сифилис дошт, ба ӯ симоб медоданд, ӯ симобро мехӯрд. агар ки як чанд вақт ҳамун инсон зинда мемонд, яъне ки ӯ аз касалии сифилис табобат гирифт. агар ки мефавдид, яъне ки ӯ табобат нагирифт. аксар ҳолат симоб дар таркиби минералҳои сулфидӣ вомехӯрад, аз ҷумла антимонит, сферолит ва киновар. инҳо минералҳои сулфидӣ мебошанд, ки дар таркибашон миқдори зиёди симоб мавҷуд аст
қайд кардан ба маврид аст ки аз 63-73% зиёд симоб дорад. яъне ин минералҳо ба гурӯҳи дохил мешаванд ки ба гурӯҳи минералҳои хатарнок. минералҳои хатарнок дар минералогия се намуд мешаванд: минералҳои заҳрдор, минералҳои радиоактивӣ ва минералҳои аз ҷиҳати механикӣ хатарнок. маҳз ҳамин минералҳои киновар ва дигар минералҳое ки дар боло қайд карда гузаштем, ин минералҳое ки ба гурӯҳи минералҳои заҳрдор дохил мешаванд. яъне ҳангоми онҳо бухор шуда ҳамун қисмати минтақае ки ҳамун атмосфера ҳамун минтақаро пурра заҳролуд мекунад. ин хеле хатаровар аст. имрӯз дар тиб симобро танҳо дар термометрҳо ки ҳарорати баданро чен мекунанд ёфтан мумкин аст. симоби металлӣ он қадар заҳрнок нест. аз ҳама хатарнок буғи симоб ва пайвастагиҳои ҳалшавандаи он мебошанд. симобро бо тариқи ҳавопаймо интиқол додан мумкин нест, аммо на аз сабаби заҳролуд буданаш, чуноне ки дар назари аввал ба назар мерасад. гап дар сари он аст ки симоб дар тамос бо хӯлаҳои алюминӣ онҳоро мешиканад. аз ин рӯ тасодуфан рехтани симоб метавонад ба ҳавопаймо осеб расонад. бояд қайд кард ки дар ҷисми инсон ҳам симоб мавҷуд аст, аммо миқдори он ночиз буда 13 миллиграммро ташкил медиҳад. инчунин қайд кардан ба мавриз аст ки симоб дар таркиби дар қабатҳои ангишсанг ва қабатҳои намак маҳз ҳамин минерали киновар ёфт шудааст. инчунин дар қабатҳои гилӣ ин конҳо махсусан дар Қавқоз мавҷуд аст. ҷое гирифта шудааст ки маҳз дар қабатҳои гилӣ ҳамин дар шакли қатраҳои ноором, дар шакли моеъ симоб мавҷуд аст. инчунин қайд кардан ба мавриз аст ки дар бораи оиди пайдоиш ва захираи симобҳо махсус гилсангҳо нақши асосиро бозӣ мекунанд. ҳамин гилсангҳо ҳамчун монеа, ҳамчун экран гӯем хато намекунем, нақши асосиро мебозанд, зеро ки онҳо қабатҳои мустаҳкаманд, зичанд, обногузаранд. зеро ки дар қишри замин онҳо намемонанд ки ҳамин симоб ба боло ба сатҳи замин барояд, бухор шавад, ё ин ки дигар маҳлулҳо низ намемонад ки мисол обҳои зеризаминӣ бо симоб омехта шаванд. маҳз ҳамин қабатҳои гилсанг хело ва хело нақши асосиро мебозанд оиди пайдоиш ва захирашавии симобҳо. инчунин қайд кардан ба мавриз аст ҳамин минерали симоб, ҳамин симобҳо дар қабатҳое пайдо мешаванд ки он конҳо пайдоиши гидротермалӣ доранд, яъне ки ҳам обҳои гарму ҷӯшон ё ин ки обҳои гейзерҳо, зеро ки дар он ҷо ҳарорат якумаш ки баланд аст, инчунин ва газу бухорҳо мавҷуд аст ки онҳо ҳарорати баланданд ва ҳангоме ки бо элементҳо ба дигар элементҳо ба реаксия медороянд, он гоҳ ҳамин ҳолат симоб пайдо мешавад. маълум аст ки симоб дар оби баҳр мавҷуд аст. дар кишоварзӣ пайвастагиҳои симоби хело заҳрнок ба сифати пестисид, яъне маводи зидди ҳашароти зараровар истифода мешаванд. яке аз конҳои машҳуртарини симоб ин дар Испания мавҷуд аст ки он ном дорад алмаден. инчунин конҳои чӣ ки мо дар боло зикр кардем дар Қавқоз, дар Украина, дар Қирғизистон, дар Арманистон ва Россия мавҷуд аст. дар ҳудуди Россия тақрибан 23 куни симоб мавҷуд аст ки захираи умумии онҳо 15,6 тонн ба ҳисоб меравад. ва яке аз конҳои машҳуртарини симоб дар Россия ин
кон ном дорад тамватен. хоб дар тоҷикистон бошад кони ҷиҷикруд мавҷуд аст, ки дар қисмати тоҷикистони марказӣ мавҷуд аст. он кон асосан кони сурма ба ҳисоб меравад, лекин гоҳ-гоҳ дар миёни ҳамин қабатҳо гоҳ-гоҳ симоб дар миқдори кам ба вуҷуд меояд ва аз ҳамон лиҳоз каму беш дар ҳамон кони ҷиҷикруд истихроҷ мекунанд. истифодабарияш хеле ки мо дар боло қайд кардем, асосан дар асбобҳои табиӣ, асбобҳои техникӣ васеъ истифода мебаранд. аз ҷумла дар асбобҳои ҳароратсанҷ, термометр, барометр, хоб инчунин дар химия истифода мебаранд. оиди ҷудо намудани ишқорҳо ва инчунин дар соҳаи дар тиб ва электротехника васеъ истифода мебаранд. маҳлулҳои симоб бо дигар металлҳоро дар химия ва минералогия амалгама меноманд. чизе ки мо дар боло қайд кардем, бо тилло, бо нуқра, бо сурб хеле васеъ дар табиат вомехӯрад. ҳангоме ки ҳамин ҷинсҳои кӯҳиро ки ёфт карданд, онҳоро бо ҳарорати баланд ба шакли гудохта меандозанд. ҳамин ки гудохта ки шуд, ӯ аллакай автоматик бо симоб ба реаксия даромада ҳамин металлҳо, тилло, нуқра ва ё ҷудо мешаванд. маҳз ҳамин омехтаро амалгама меноманд. инчунин қайд кардан ба маврид аст, ки симоб дар ҷинсҳои кӯҳие ки ҳарораташон 200-250 градус ҳастанд ба вуҷуд мебиёянд, пайдо мешаванд. то ба имрӯз дар манотиқи тоҷикистон минералҳои зиёдро биологони тоҷик истихроҷ кардаанд. қисми зиёди ин бозёфтҳои илми минералҳо ба шарафи олимони тоҷику хориҷ ва минтақаҳои кишвари азизамон номгузорӣ гаштаанд. баротовид, дусматовид, файзиевид, араповид, сколовид, пековид, тоҷикид, суғдиёнид, дарайпиёзид, туркистонид, сурхобид, зарафшонид, тиёншонид ин номгӯи ночизи он минералҳоест, ки дар ин мавзеъ дарёфт гардидаанд. мо умед дорем, ки сол то сол истихроҷи минералҳо дар кишварамон боз ҳам афзун мегардад.